салом бародарои азиз, хуш омадед ба канали Rule TJ. дар имрӯза навормон якчандта мошинҳои фурушӣ мешаванд. ай Opel Leganza сар карда то сечкаву Toyota Camry ву Land Cruiser. барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо мекунем, лайка мемонем, дар каналмон подписатсия мекунем, чиба ки дастгирии шумо барои мо беҳад лозим мебошад. дӯстони азиз, дар комментария фикри худро оиди навормон ва оиди каналмон нависен. агар шумо ягон мошин кофтеста бошен, ҳатман дар комментария нависен. мо иншолло ҳамун намуди мошинтона дар навори оянда пешкаш мекунем. агар шумо худто мошини фурӯшӣ доштагӣ бошен, барои реклама рақамо буда дар болои экранай, танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурра оиди мошинтон равон кунед. дӯстони азиз, бисёри бад гап намезанем, рафтем. якум мошини фурӯшӣ Deo Leganza, соли барориш 1997, передний привод, 1.8 литр мотор, сӯзишвории бензин плюс газ, коробка передач механика. ҳуҷҷатош то августай мошин синат кардагиай, номерош транзит, правсоюз пушти ген прокуратура дар мошин қарор дорад, шаҳри Душанбе. нархаш 16500 сомонӣ, савдоам мешавад. хотиррасон мекунем ки чӣ мошине ки дар имрӯза набормон ҳастай, ҳамаш аз шаҳри Душанбе. Volkswagen Passat, соли барориш 2003, мотор 1.8, коробка автомат, 4 баллон қатъи дискош навай, аккумулятор навай, салон заводской кожания, камера дора пешу қафо. короче состояние мошин хубай, нархаш 45000 сомонӣ, бо савдоам мешава. харидори конкретни агар боша, яксола документам дора. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран. Opel Astra F, соли барориш 1996, полный привод, 1.6 литр мотор, бензин плюс газ, коробка передач механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. срочна фурухта мешавад бо нархи 28000 сомонӣ. кредитам метиян 584 сомонӣ ҳар моҳа меспорен бо пешпардохти 8400 сомонӣ. Шкода Rapid, соли барориш 2019, передний привод, 1.6 литр мотор, пробег 90000 км мебошад, бензин плюс газ, растаможка дора, коробка передач автомата. мошин дар ширкати 1111 фаъолият мекунад ва алиш кредит намешавад. савдо фақат дар пеши мошинай. нархи худи мошин 130000 сомон мебошад. дӯстони азиз, агар барои шумо шавқовар бошад оиди кори таксӣ дар шаҳри Душанбе, ки кори хубай, кори нағз, кори бадай, чанд сум кор карда мешавад як моҳда, хулас ҳамаи ҳамин маълумот оиди кори таксигӣ дар шаҳри Душанбе дар комментария нависен, мо метавонем ҳамхали навор барои шумо тайёр кунем. Hyundai Sonata, соли барориш 2006, передний привод, 2 литр мотор, сӯзишворӣ фақат газай, коробка передач автомат. мошин дар ҳолати хуб мебошад, яксола ҳуҷҷат дора. нархаш 42000 сомонӣ, кредитам мешавад, 877 сомонӣ ҳар моҳа меспорен бо пешпардохти 12600 сомонӣ. хотиррасон мекунем ки и ҳамаи кредитора через банки алиф бонк мегузаронед шумо, яъне мерен мошина мебинену, агар мошин махкул шава, қатъи соҳиби мошин мерен банк алиф бонк, дар оҷа ҳама ҳоҷатора пур мекунем. Opel Vectra B, соли барориш 1999, передний привод, 1.6 литр мотор, бензин плюс газ, коробка передач механика. объемный газ евро 4 дора, передний электропакет, мультирул кор мекунад, фарош ксенонай. харидори аник боша, занг занен, савдоам мешавад. нархаш 41000 сомонӣ, кредит 856 сомонӣ ҳар моҳа бо пешпардохти 12300 сомонӣ. ҳама намуди кредит, чизе ки ман дар ҷа кредит гуфтаистам, и кредитҳои 4 сола мебошад. Opel Vectra C, соли барориш 1999, передний привод, 1.6 литр мотор, бензин плюс газ, коробка передач механика. мошин дар ҳолати хуб техникӣ қарор дорад. срочна фурухта мешавад бо нархи 28000 сомонӣ. кредитам метиян 584 сомонӣ ҳар моҳа бо пешпардохти 22300 сомонӣ. ҳама намуди кредит, чизе ки ман дар ҷа кредит гуфтаистам, и кредитҳои 4 сола мебошад.
боз як Opel Vectra бе неки алакай 98 сол 1 сол айвай пиртарай неки нархаш хейла арзонтарай. Иам передний привод 1.6 литр мотор, бензин плюс газ, коробка передач механика, мошин нозада, 4 балон нав, аккумулятори нав, мошин хулас навай ба гуфти соҳиби ҳамин мошин. Нархаш 28000 сомонӣ мебошад, 584 сомонӣ ҳар моҳа кредит бо пешпардохти 8400 сомонӣ. ВАЗ 2115 соли барориш 2005, передний привод, бензин плюс газ, коробка передач механика. Мошин дар ҳолати хуб мебошад. То моҳи октябри соли 2021 ҳуҷҷат дорад. Нархаш 13000 сомонӣ, алишам мешавад, савдоям мешавад. Opel Zafira соли барориш 2000, передний привод 1.6 литр мотор, сӯзишворӣ фақат бензин, коробка передач механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Нархаш 45000 сомонӣ, савдо мешавад фақат дар назди мошин. Кредитам мешавад 939 сомонӣ ҳар моҳа бо пешпардохти 13500 сомонӣ. ина вақти сечкаям расид. Mercedes C-класс соли балориш 1994, задний привод 1.8 литр мотор, бензин плюс газ, коробка передач механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳуҷҷато солона, балонош наванд, чашкаҳош варид надоранд. Нархаш 36000 сомонӣ, савдоам мешавад. Кредит 751 сомонӣ ҳар моҳа бо пешпардохти 10800 сомонӣ. боз як сечкаи фуруши неки иш алакай 6 сол айвая ёштарай. соли бароришиш 2000 солай, задний привод, 2 литр мотор, бензин плюс газ, коробка передач механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Кондитсионер 100%, обогрев 100%, автопилот, спи функция, коробка 100%, мотор 100%, срочно харидори аниқ занг бизан, савдо дар назди мошин мешава. Нархаш 59000 сомонӣ. Nissan Sunny соли барориш 2007, передний привод, 1.6 литр мотор, пробегаш 245000 км мебошад, сӯзишвории бензин плюс газ, коробка передач автомата. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. дубайскияй, кондитсионерш кор мекунад, коробка автомат, чихе ки гуфтем, электропакет, газ евро 4, балоношам навай, аккумуляторшам навай. алиш намешава, фақат пули нақдкатӣ. нархаш 37000 сомонӣ, савдоям мешавад. Toyota Camry 35 соли барориш 2011, передний привод, мотораш ҳама медонад 35, сӯзишворӣ фақат бензин, растамошка дора, коробка передач автомата. мошин вагония дар ҳолати бениҳоят хуби техникӣ қарор дорад. Американка, старт, стоп. нархаш 130000 сомонӣ, савдоам мешавад. ва дӯстони азиз, мо як танаввур сёмка кардагем оиди ҳамин мошин. чихе ки як бародармон ҳамин мошина вагонша харида, фреб хӯрдаг, мошин утопленник биромадагиай, полни титипитай. иншолло ҳамин як-ду рӯз пас ҳамун навор мебурай. барои ҳамин ҳатман дар каналмон подписатсия кунед, то ки аз навори нав бохабар бошед. Toyota Land Cruiser Prado соли барориш 2006, кузов универсал, 2.7 литр мотор, бензин плюс газ, растамошка дора, коробка передач автомата, срочно фурухта мешавад. нархаш 125000 сомонӣ, савдоам мешавад, алишам мешавад. мошин 100% кор мекунад. ва ин буд охирон мошини фурушӣ дар имрӯза навормон. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. ҳатман лайка монен, подписатсия кунен. дастгирии шумо пешравии мо, дӯстони азиз.
то боздид то навори ояндаям барори кор шумода.